салом бинандаҳои азизи озодӣ, ба умеди тансиятии шумо барномаи навиди бомдодиро аз душанбе тақдиматон мекунам. ман шаълои абдулла ҳастам ва давоми 10 дақиқаи дигар шуморо ҳамроҳим хоҳам кард. имрӯз 16 август аст ва соат дар душанбе 11. сархати хабарҳо. кобул суқут кард. толибон мегӯянд ҷанг поён ёфт. афзоиши даромади муҳоҷирони корӣ дар русия ва муборизаи варзишгари тоҷик барои $1 миллион. шоми якшанбе 15 август ҷангҷӯёни толибон вориди Кобул шуданд ва арги раисати ҷумҳуриро дар ихтиёри худ гирифтанд. чанд соат қабл аз ин Ашраф Ғани, президенти Афғонистон, аз кишвар гурехт. созмони милали муттаҳид пас аз суқути Кобул ба дасти толибон аз онҳо ва гурӯҳҳои дигар хост ки барои муҳофизати ҷону моли шаҳрвандон талош кунанд. нерӯҳои толибон ки аз чанд рӯз ба ин тараф шаҳри Кобулро дар муҳосира қарор дода буданд, дар ниҳоят шоми якшанбе бо парчамҳои сафеди худ вориди пойтахт шуданд ва қасри президентӣ ва чандин минтақаи дигари Кобулро дар ихтиёр гирифтанд. тибқи бархи гузоришҳо Абдулло, Ҳомид Карзай ва Гулбиддин Ҳикматёр шӯрои ҳамоҳангӣ таъсис доданд. аммо бархи расонаҳо аз қабли Суҳайл Шоҳин, яке аз сухангӯёни толибон, навиштанд ки ин гурӯҳ ба наздикӣ иморати исломии худро эълон мекунад. Муҳаммад Наим, сухангӯи дигари толибон, ба шабакаи телевизионии Ал-Ҷазира гуфтааст ки ҷанг дар Афғонистон ба поён расид ва наву шакли ҳукумати оянда дар зудӣ маълум хоҳад шуд. ин сухангӯи толибон гуфтааст ки ҳеҷ як аз дипломатҳои хориҷӣ ва сафоратҳо ҳадафи ҳамлаи толибон қарор нахоҳад гирифт ва ин гурӯҳ амниятро барои шаҳрвандон ва ниҳодҳои дипломатӣ эҷод мекунад. ба гуфтаи Муҳаммад Наим, толибон масъулона рафтор хоҳанд кард ва алоқа дорад ки бо ҳамагӣ ба сулҳ даст ёбад. вай ҳамчунин гуфтааст ки ин гурӯҳ ҳозир аст бо ҷомеаи ҷаҳонӣ вориди гуфтугӯ шавад то нигарониҳои онҳоро бартараф созад. бо суқути Кобул ба дасти толибон дар ҳоли ҳозир аксари қаламравии ин кишвар дар ихтиёри ин гурӯҳ қарор гирифт. танҳо вилояти Панҷшер аз контроли ин гурӯҳ берун мондааст. Панҷшер зодгоҳи Аҳмадшоҳи Масъуд, қаҳрамони миллии Афғонистон аст ки толибон дар замони ҳокимияти қаблии худ дар солҳои 1996 ва 2001 ҳаргиз натавонистанд ба он ворид шаванд. бино ба омуре ки вазорати корҳои хориҷии Русия дар сомонааш нашр кардааст, тоҷикистониҳо аз рӯи теъдоди гирифтани шаҳрвандии Русия баъди Украина дар мақоми дуюм қарор доранд. аз оғози соли равон беш аз 44 000 зодагони Тоҷикистон соҳиби шиносномаи русиягӣ шуда аз рӯи теъдод дар зинаи дуюм ҷой гирифтанд. дар ҷои аввал мардуми Украина мебошанд ки таи 7 моҳи соли 2021 184 000 нафара шаҳрвандии Русияро қабул карданд. дар маҷмӯъ ба шаҳрвандии Русия аз аввали соли равон 351 670 хориҷӣ қабул шуданд. дар ин миён ҳудуди 23 000 қазоқистонӣ ҳам хостори зиндагӣ дар Русия шуданд. бино ба омури расмӣ бештари онҳое ки шаҳрвандии Русияро қабул мекунанд аз собиқ кишварҳои Иттиҳоди Шӯравӣ ҳастанд. дар ҳамин ҳол бино ба гузориши Коммерсант, даромади муҳоҷирони корӣ дар Русия якбора афзоиш ёфтааст. ба навиштаи ин сомона моҳи июн шаҳрвандони хориҷие ки дар Русия кор мекунанд ба ватан $720 миллион интиқол доданд. ин беҳтарин нишондод дар 3 соли ахир будааст. бино ба иттилои Бонки марказӣ аз моҳи январ то май ҳаҷми миёнаи моҳонаи маблағҳои ба кишварҳои Иттиҳоди давлатҳои мустақил интиқол ёфта тақрибан ба $500 миллион баробар будааст. дар ҳамин ҳол сарфи назар аз кам шудани вуруди муҳоҷирон ба Русия интиқоли маблағҳо меафзояд. дар пасманзари баста шудани марзҳо рақобат дар бозори меҳнат афзоиш ёфт. дар як қатор ихтисосҳо пардохт ба муҳоҷирон аллакай ба сатҳи маоши шаҳрвандони Русия расидааст, гуфтааст Иван Ситнов, директори хадамоти интиқоли маблағ. ин тамоюл пеш аз ҳама ба татбиқи лоиҳаҳои миллӣ дар соҳаи сохтмон ва инфрасохтор вобаста аст, чун ин ҷо бештар ба нерӯи кории хориҷӣ ниёз доранд, гуфтааст Илия Жарский, шарики роҳбарикунандаи гурӯҳи коршиносони ВЕТА. дар ҳамин ҳол мақомоти Русия борҳо дар бораи камбуди муҳоҷирон дар сохтмонҳои ин кишвар изҳор доштанд. ба гуфти муовини сарвазир Марат Ҳуснуллин, Федератсияи Русия ба 1,5 ё 2 миллион хориҷиён ниёз дорад. салом, агар хату хабар мехоҳед мо дорем. навиди бомдодӣ, сархати хабарҳо, ахбори Тоҷикистон ва ҷаҳон, гузоришҳо ва таҳлилҳо. чӣ мегузарад ва чаро? донистан фаҳмидан аст. замима ё апи моро бигиред.
لایق رجبов ورزشکار شناخته تاجیک که در مسابقه لیگ کسبی محاربه‌های آمیخته یا PFL پروفشنال فایت لیگ الکسی مارتینز را از پاراگوای شکست داد به دور نهایی مسابقه راه یافت. سبقت رجبов با مارتینز شام 13 آگوست در آمریکا برگزار شد. با این غلبه لایق رجبов در وزن سبک به دور نهایی مسابقه PFL راه یافت و امکان پیدا کرد که برای $1 میلیون مبارزه را دوام دهد. این رزمکار تاجیک در دوره اول مسابقه امساله PFL ماه اپریل در اوشن کازینو ریسورت با الکسی مارتینز رقابت کرده بود. قوه آزمایی جالب پرشده صورت گرفت. دوباره غلبه را به مارتینز دادند، اما رجبов تصمیم حکمان را ناعادلانه خواند و از نتیجه قوه آزمایی به PFL اعتراضنامه نوشت. همینطور رزمکار تاجیک این دفعه برای باخت پیشین از رقیبش انتقام گرفت. همکنون لایق رجبов در فینال با راوش منفیو از برزیلیا 28 اکتبر امسال در هالیوود برای جایزه به مبلغ $1 میلیون رقابت خواهد کرد. لایق رجبов سال 2019 بعد از یک چند پیروزی به دور نهایی PFL که در شهر نیویورک برگزار شد راه پیدا کرد. تلفن‌های نو سامسونگ از سرخریدارترین تلفن‌های موبیلی در تاجیکستان است و در دوشنبه مغازه‌های رسمی خود را هم دارد. اما چند پیش در اطراف راهبران این شرکت سر و صداها زیاد بود. معاون رئیس سامسونگ الکترونیکس لی جی یونگ که در رشوه‌خوری و از خودخواهی مبلغ متهم می شود روز جمعه شرطاً آزاد کرده شد. او در زندان بیشتر از نصف مهلت تعیین شده را سپری کرد. گزارش همکارمان عبدالله اشرف را در این باره همراه می‌بینیم. وارث ایمپری سامسونگ لی جی یون پس از 18 ماهی در زندان بودن شرطاً آزاد کرده شد. او را به 30 ماهی زندان تعیین کرده بودند. مقامات کره جنوبی این تصمیم را با افتخار تجلیل از سالگرد نوبتی آزادشوی کره جنوبی قبول کردند. لی در رشوه‌خواری و از خودکنی مال و ملک محکوم شده بود. در بازداشتگاه سئول ادای جزا می‌کرد. من باعث نگرانی ساکنان شدم. سخت پشیمانم. کوشش میکنم که تغییر یابم. زیاد کار خواهم کرد. بسیاری ها میگویند رهبر سامسونگ که زمستان سال گذشته بازداشت گردید خیلی لاغر به نظر می رسید. رهایی او برای شرکت یک خبر خوش بود، زیرا به گفته سرچشمه های این شرکت تنها لی جی یون می توانست با بعضی از سرمایه های بزرگ تصمیم گیرد. پیش از بازگشت به کار لی جی یونگ باید از وزارت عدلیه کشور اجازت گیرد، اما رسانه ها میگویند این تنها رسمیات است. قبلا لی سال 2017 به 5 سال زندان محکوم شده بود و 1 سال در زندان بود، اما دیرتر قرار دادگاه بیکار کرده شد. ماه ینوری سال گذشته او را با جزای سبکتر به زندان فرستادند. بخش یک روز تاریخ را همکارمان خیرامان بقاوزاده تقدیمتان میکند که مهمترین تحولات تاریخی در روز 16 آگوست را فرا میگیرد. 16 августи соли 2016 пас аз 8 соли дарёфти иҷозаи кор ширкати давлатии «Газпроми Русия» аз таҳқиқи конҳои Сари Камиш ва Шоҳанбарии ғарбии Тоҷикистон даст кашид. Ин дар ҳоле ки захираҳои Сари Камиш ҳудуди 18 миллиард метри мукааб газ ва 17 миллион тонна нафт гуфта мешуд. аммо расидан ба ин дороиҳо харҷи зиёд металабид ва ба гуфтаи коршиносони соҳаи энержӣ ба ҳамин далел «Газпром» корро қатъ кард. августи соли 14 вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон барномаи нави тарзи муомилаи кормандонашро бо ҷаҳонгардону меҳмонҳои хориҷӣ эълон кард. иқдоми нав зимни шикоятҳои зиёди сайёҳони хориҷӣ аз дуруштӣ ва ришваситонии милисаҳо ба миён омад, ки бо барномаи давлатии рушди туризм мухолифат дошт. 16 августи соли 2014 дар Тоҷикистон барномаи кӯмак ба кӯдакони олудашуда ба спид аз роҳи таъмини онҳо бо доровори тақвиятдиҳандаи масуният ё иммунитет роҳандозӣ шуд. дар Тоҷикистон он замон 458 тифли олудашуда ба спид ба қайд гирифта шуд, ки бо роҳҳои мухталиф ба ин беморӣ гирифтор шуданд. خبرهای تاجیکستان و جهان بود که در برنامه نویدی بامدادی تقدیمتان شد. مطلب‌های ما را در وبسایت رادیو آزادی و هم در شبکه‌های اجتماعی پیگیری کنید. خود را احتیاط کنید و خدا نگهدارتان.